ба муомилот баровардани воситаи нашадор аъмоли ҷиноятӣ маҳсуб ёфта, мутаассифона афроди алоҳида бо мақсади ба даст овардани даромади муфт бар хилофи қонунҳои амалкунанда рафтор мекунанд. Аз ҷониби кормандони шуъбаи кушодани ҷиноятҳои махсусан муҳими раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ шаҳрванд Мирзошоҳи Шӯҳрат Сатторович соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Кӯлоб, ки ба ғайриқонунӣ нигоҳ доштани воситаи нашадор даст дошт, боздошт гардид. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва аз назаргузаронии пешайвони манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Умари Хаём аз рахти курпаҳо миқдори зиёди ҳабҳои психотропӣ дарёфту мусодира карда шуд. рафти тафтишот маълум кард, ки гумонбаршуда Мирзоев Шӯҳрат мехост ин ҳабҳоро дар марказҳои дилхушӣ ҳар як ададашро ба арзиши 120 сомонӣ фурӯхтаву аз ин ҳисоб фоида ба даст орад. айни ҳол нисбати боздоштшуда тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ боз гардида, ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.